ифтитоҳи маркази забони кореягии донишгоҳи миллии ҷонбуки ҷумҳурии Корея дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ қадами муҳим дар самти рушди ҳамкории байналмилалӣ ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ арзёбӣ гардида, донишҷӯёни тоҷик тавассути ин марказ имконияти беҳтари омӯзиши забони кореягӣ ва шиносоӣ бо фарҳанги Кореяро пайдо менамоянд. ҳамкории донишгоҳӣ байни Тоҷикистону Корея на танҳо ба таҳкими малакаҳои забонӣ мусоидат мекунад, балки робитаи дӯстӣ ва фарҳангиро байни ду миллат таҳким мебахшад. ҳамзамон маркази байналмилалии ҳамкории донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ва донишгоҳи миллии ҷонбук ба фаъолият оғоз кард. ифтитоҳи ин ду марказ заминаи устувор барои таҳкими робитаи илмии таҳқиқотӣ равобити илмии таҳқиқотӣ, табодули донишҷӯён, устодон ва амалӣ гардидани барномаҳои муштараки таълимӣ мебошад. ин марказҳо бо мақсади ба роҳ мондани назорати ҳамаҷониба дар самти амалӣ гардидани таҳкидҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушди ҳамаҷонибаи забонҳои хориҷӣ дар самти рушд ва инкишофи бисёрзабонӣ таъсис дода шуданд. Президенти донишгоҳи миллии ҷонбуки ҷумҳурии Корея дар доираи сафари хеш ба донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ аз осорхонаи донишгоҳ боздид ба амал овард. меҳмонон бо экспозитсияи толорҳои намоишӣ шинос шуданд. дар ҷараёни боздид ба меҳмонон маълумоти муфассал оид ба таъриху фарҳанги пурғановати миллати тоҷик, саҳми донишгоҳ дар рушди маорифи илм дар садаи гузашта ва дастовардҳои он дар даврони соҳибистиқлолӣ ироа гардид. ҳамчунин зимни як ҷамъомад президенти донишгоҳи миллии ҷонбуки ҷумҳурии Корея Он Бон Гянг бо унвони ифтихории доктори фахрии донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ сарфароз гардонида шуд. иброз гардид ки ин иқдом дар заминаи густариши ҳамкориҳои дуҷониба сурат гирифта барои таҳкими муносибатҳои дӯстона ва тавсеяи робитаҳои илмӣ таҳсилотӣ нақши калидӣ хоҳад гузошт.